номусоид омадани вазъи боду ҳаво ва боридани барф дар минтақаҳои кӯҳӣ ба рафту омади нақлиёт мушкилӣ эҷод мекунад. Бо сабаби боридани барф дар шабонарӯзи гузашта дар шоҳроҳи Душанбе Чаноқ ҳаракати нақлиёт муваққатан қатъ карда шуда, пас аз тоза намудани минтақаҳои барфпӯш дубора боз гардид. Кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки нигаҳдории роҳи Душанбе Чаноқро ба зимма доранд, сарфи назар аз вазъи боду ҳаво фаъолияти шабонарӯзиро ба роҳ монда, барои таъмини ҳаракати бевоситаи нақлиёт роҳҳоро аз барф тоза намуданд. ба хотири ба вуҷуд наомадани танбашавии воситаҳои нақлиёт бо назардошти вазъият, барои муҳлати кӯтоҳ ҳаракати воситаҳои нақлиёти ядактор муваққатан боз дошта шудааст, зеро бархе аз ронандагон беомодагӣ ба роҳ мебароянд ва ин боис бар он мегардад, ки дар масири роҳ танбашавӣ ба амал ояд. аз ин сабаб техникаҳои пуриқтидори филиали ширкат наметавонанд сари вақт ба маконе, ки дар он ҷо боришот шадид аст, сафарбар шаванд. ронандагони воситаҳои нақлиётро зарур аст, ки беомодагӣ ва таҷҳизоти зидди лағзиш ба роҳ набароянд, зеро дар баробари он, ки худашон ба мушкил мувоҷеҳ мегарданд, ҳамзамон ба ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт низ монеа эҷод менамоянд.